Ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток шоуи Печутоби замонро оғоз менамоем. Пас аз фосилаи муайян имрӯз боз барномаи Печутоби замон дубора кори худро идома медиҳад ва аввалин мавзӯе ки имрӯз мо матраҳ менамоем ин пешгирӣ аз СОВИD-19 мебошад. хуб барномаи имрӯзаи мо бо риояи фосила ва тамоми меъёрҳои санитариву гигиенӣ ҷараён мегирад, сабт мешавад ва ҳамаи ин ба хотири пешгирӣ намудан аз сироятёбӣ ба ҳама гуна бемориҳои сироятӣ аст ва мавзӯи имрӯзаро низ мо атрофи ана ҳамин масъала хуб идома медиҳем ва албатта мо пеш аз ҳама мо медонем ки имрӯз корҳои ташвиқотию тарғиботӣ хеле пурзӯр карда шудааст ва ба хотири пешгирӣ аз вируси нави СОВИD-19 ба роҳ монда шудааст ва ҳамарӯза аз фаъолияти шумоён аъзоёни ситод мо огоҳ ҳастем тавассути телевизион, тавассути сомонаҳои иҷтимоӣ ва имрӯз низ мо бори дигар бояд ҳушдор диҳем мардумро ки то кадом андоза онҳо бояд дар ана ҳамин марҳила масъулиятшинос бошанд. Меҳмонони азиз ба студияи телевизиони Симои Мустақили Якум хуш омадед. Ва инҷо бояд рӯи рост иқрор шуд ва мо медонем ва шумо низ бевосита ҳаррӯза мушоҳида мекунед ки бо вуҷуди бурдани корҳои ташвиқотиву тарғиботӣ ба хотири пешгирӣ аз ҳама гуна бемориҳои сироятӣ бахусус СОВИD-19 мардум боз ҳамоно дар кӯча, дар бозорҳо, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, фароғатӣ, хуб нақлиётҳои ҷамъиятӣ бозам бе риояи фосила ё бе пӯшидани ниқобҳои тиббӣ онҳо боз фаъолияти худро идома дода истодаанд ё гашту гузор мекунанд. Агар рафту мардум ҳамин хел ҳолатро хуб дуруст тарк накунанд ва ба меъёрҳои ҳамин гигиени санитарӣ риоя накунанд, фосиларо масалан риоя накунанд, ин ба чӣ ҳол оварда расониданаш мумкин аст ба фикри шумо? Марҳамат. خیلی که به همه ما معلوم است شهروندان جمهوری تاجیکستان اینچنین ولایت سوخت شهر خوجند از 3 اپریل سال 2020 خیلی که میدونیم این پاندمی کووید 19 در ولایت عموما در جمهوری ما نیز قید گردید از طرف مرکز نظارت دولتی سنتری اپیدمیولوژی شهر خوجند از طرف همه متخصصان کارمندان از نام سردار مرکز پیشنهادهای سنتری به همه ابیکت‌های زیر نظارتی که در شهر خوجند در زیر نظارت مرکزی ما قرار دارد اویدی پیشگیری بیماری کووید داده شده بود. در همه مؤسسه‌ها، در آشخانه‌های شهر خوجند، مکتب و کودکستان‌ها، عموما کوشانه‌ها، سرتراشانه‌ها، اون ابیکت‌هایی که در زیر نظارت ما قرار دارند. در حقیقت این اپیدمی مرحله یکم رو ما گرچه با خوبی نگذرانده باشیم هم در بین اهالی ما فقط رو دیدیم که این به گیگین شخصی بعضی شخصان رعایت کرده نتوانستند. از طرف کارمندان ما اویدی اجرایش این پیشنهادها در همه مؤسسه ها دیده برآمدیم. اگر اجرایش آن رو نکرده باشند از طرف مرکز با قراری سر دکتر مرکز پروتکل های حقوق ویرانکنی ماموری ترتیب دادیم. اینچنین یک چند قرارها اویدی منع آشخانه ها نیز برآوردیم، خوراک های عموم، مغازه ها. یعنی اونجایی که همین فاصله مثلا رعایت نمیشد یا معیارهای سانیتری قاعده معیارهای سانیتری رو رعایت نکردن، اجرایش پیشنهاد مرکز رو اجرا نکردن. از طرف مرکز پروتکل های حقوق ویرانکنی ترتیب دادیم. انکنون معلومه وقتی که خوب شهروندان بعضی از شهروندان مسئولیت حس نمیکنند این به حالت اپیدمیولوژی شهر چه تاثیر گذاشتنش ممکن؟ اگر رعایت نکنند البته این تاثیر منفی میرساند. برای این البته ما شهروندان بسیار خواهش التماس میکنیم که به گیگین شخصی خود رعایت نمایند، فاصله بین اجتماعی خود را رعایت نمایند. باید در کوچه، بازار، در کجایی که نباشند باید آنها نقاب‌های یک کرته یا بسیار کرته را از خود نمایند. بی نقاب التماس میکنیم که در کوچه ها نگردند. تشکر معلم. وقتی که با مردم سر و کار میگیرید خب کارهای تشویقاتی ترغیباتی برام مانده شده است با آنها صحبت میکنید تا کدام اندازه آنها شما رو درست قبول میکنند؟ در حقیقت درست قید کردید. خیلی که به همگان معلوم می باشد البته پیشگیری بیماری نظر به معالجه آن آسان و ارزانتر می باشد و ما همه در همه 18 شهر و ناحیه ولایت مرکزی ترجیحات سالی می باشد که همه روزه اویدی همین پیشگیری بیماری کروناویروس با مردم، یعنی در جاهای سیر آدم، در بازارها، سوپرمارکت ها، کاشانه حوض، سرتراشخانه ها، در طرفخانه ها رفته گفتگوزار میکنند. با آنها ما همیشه فهمانده میدهیم که
онҳо бояд ин ягон ҷои мушкилӣ надорад. Ҳамаги ин риоя намудани гигиени шахсӣ, риоя намудани фосила ва бо ниқоб гаштан. Аммо мутаассифона чӣ хеле ки медонед, мо ки дар бозорҳо бисёр мегардем ва ба мардум мегӯем чанд нафаре, якчанд нафар аз онҳо намефаҳманд. Ҳатто ҳамин хел мешавад ки бо мо дағалона муомила мекунанд ва ё ин ки мегӯянд ки кори шумо ён чист, ё мегӯянд ки худотон харида диетон. ғайр аз ин ҳам мо чандин маротиба аз тарафи кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар шахс чандин маротиба дар хат ниқобҳо ҳам тақсим карда додем. Аммо мардум чӣ бошад ки гӯё ки саломатии онҳо ба худошон лозим нест. Мо мегӯем ки саломатии ҳар як шахс дар дасти худаш аст. Ана бигзор имрӯз дидем ки онҳо гӯш намекунанд, ҳатто ниқобро намекунанд. Ваҳо дар ин ҳолат на танҳо худ, балки он нафароне ки дар назди онҳо ҳаст, онҳоро бояд онҳо барои як шахси дигаршо бояд ниқоб кунанд. Ва имрӯз чӣ хел ки мо медонем, имрӯз дар байни ҷавонон бисёр мебошад, аммо ҷавонон бенишона гузарондосиянд. Онҳо интиқолкунандаи асосии ана ҳамин беморӣ шуда метавонанд. Ва гарчанде ки имрӯз мо маҷбур шудем ки ситоди вилоятӣ ки ташкил шудааст, дар онҳо мана чӣ хел ки мебинтон аз органҳои ҳифзи ҳуқуқ ҳаст, ҳамроҳи ҳамонҳо меморем, ҳамроҳи ҷавонон, маориф, аз кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократ, ҳамроҳи сес ва бисёрҳо қабул мекунанд. Ҳатто он нафароне ки дар ҳамин бозор савдо мекунанд, чандин маротиба мегӯянд ки муаллима, ҳамин илоҷаш нест ки ҳамонҳоро штараф кунед, ҷарима ситонетон. Ҳатто худи ҳамон нафароне ки савдо мекунанд, онҳо ҳам мехоҳанд ки он нафароне ки дар наздашон мешинад бо ниқоб бошад. Ё ин ки бисёри вақт мебинед ки якта ниқобро чандин вақт бо ҳамон ниқоб мегарданд. ҳатто пӯшидани ниқоб нодуруст он пӯшида мешавад. Мо мефаҳмонем, мо чандин маротиба нишон дода ки ниқобро бояд фақат аз бандакаш пӯшанд, ба худи ниқоб даст нарасонанд. Аммо ҳама аллакай моро шинохта мемонад. Вақте ки мо ҳамто вориди бозор мешавем, мебинем ки онҳо ниқобҳоро аз кисаҳояшон гирифта баъд мепӯшанд, ё ки бисёри вақт ниқоби онҳо дар таги манҳашон. Мо мефаҳмонем дар ҳақиқат ҳам ниқоб дар ҷои сер одам. Масалан, агар ҳамин хел бошад ки дар наздашон одам набошад, ё ки нафароне ки дар мошин як худашон ҳаштанд, дар мошини шахсӣ, онҳо метавонанд бениқоб гарданд. Ё дар ҳақиқат ҳам якчанд соат ниқоб пӯшидан мушкил аст ба ҳамон нафароне ки савдо мекунанд. Онҳо метавонанд камтар дам гирифта ҳамон ниқоби худро вақте ки одам нест дар гидру атрофашон бениқоб истода метавонанд. Мо ҳамаи роҳҳояшро гуфта мегузарем, аммо бисёриҳо қабул намекунанд. Савол додем ки барои чӣ шумоён бениқоб? ва онҳо мегӯянд ки беморӣ аллакай тамом шудааст. Агар ана ҳамин хел бепарво шавем, имрӯз беморӣ зиёд мешавад. Барои чӣ беморӣ кам шуд? Агар дар хотир дошта бошед, дар ҳамон вақте ки ҳамин эълон карданд ки дар мо аллакай беморӣ омадаги коронавирус, ҳама аллакай бо ниқоб буд, аз хона намебаромад, масофаро риоя мекард, гигиени шахсиро риоя мекард. Дар имрӯз ки аллакай манин ҳама нест гуфта хотирҷамона шудан, боз беморӣ зиёд шуданаш мумкин аст. хуб, дар бораи ҷавонон гап задед. Инҷо то кадом андоза ҷавонон мақсади анамин корҳои фаҳмондадиҳиро хуб дарк карда истодан? Мана шумо ҷавон ҳастед, вақте бо ҳамсолони худ рӯбарӯ мешавед, суҳбат мекунед, ба онҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузронед, онҳо пурра дуруст шуморо хуб ҷиддӣ қабул мекунанд? албатта яке аз усулҳои муосири фаҳмондадиҳӣ ки аз ҷониби сохторҳои марбутаи кор бо ҷавонон тасдиқ карда шудааст, ин усули ҳамсол ба ҳамсол мебошад. Мо зимни гузарондани вохӯриҳо пеш аз эълон намудани пандемияи ковид-19 ва инчунин дар намин марҳилаи имрӯза ҳам вақте корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронем, албатта ҷавонон ба хубӣ инро қабул мекунанд, фақат танҳо дар ҳамон мавриде ки мо бо забони худамон гӯем. Лекин мутаассифона забони шумо чӣ хел забон аст ки онҳо танҳо шуморо мефаҳманд? Маслан насли шояд як андоза миёнсолро фаҳмиданашон душвортар аст. ҳолон ки онҳо гуфта истоданд ки бенишона ҳам мегузаронанд ин бемориро ва як паҳнкунандаи асосӣ ҳам ба ҳисоб мераванд. паҳнкунандаи асосии ҳамин беморӣ дар илми психологияи сину солӣ мегӯянд, яъне ҳар як сину сол вобаста ба худаш як шеваи худа дорад. гӯям хато намекунем, яъне забони мурғонро мурғон мефаҳманд. муҳимаш онҳо дарк кунанд. чӣ хеле ки шумо мефаҳмонед, хуб ба забони худи онҳо гуфта истодед, муҳимаш онҳо дарк кунанд, масъулият ҳис кунанд ва нагузоранд ки ҳамин беморӣ хуб зиёд шавад, яъне дигарон сироят ёбанд ва ҳамаи ҳамин талаботҳоро, меъёрҳои тиббии санитариро ҳатман риоя кунанд. лекин ман инҷо фаҳмидан мехостам ки ба чӣ хотир, барои чӣ шояд баъзе гӯем хато кунем, аксарияти ҳатто худи ҳамин ҷавонон ҳам риоя накарда истоданд. чаро?
андеши шумо ҷавон ҳастед. аз нигоҳи ман пешгирии панҷшавии бемории сироятии ковид-19 кори дастаҷамъонаро мехоҳад. яъне дар раванди пешгирии ин беморӣ на танҳо ситоат аъзоёни ситоат, на танҳо шахсони ваколатдори мақомотҳои давлатию ҷамъиятӣ бояд корбарӣ кунанд. дар ин ҷо бояд ҳам волидайн, ҳам наздикону пайвандон, ҳатто ҳамсояҳо вақте ки мислан ба берун мебарояд ҳатман бояд дахолат кунем. яъне ин кори дастаҷамъона аст. бояд ки худи волидайн ҳам барои фарзандонашон ба хубӣ фаҳмонида бошанд. ман ин ҷо бо боварии комил гуфта метавонам ки агар ин дигар намуди кори фаҳмондӣ мебуд, масалан масъалаи бемории сироятии ковид-19 мебуд, дигар масъала мебуд, ҳатман вақте ки омӯзгорон дар мактаб мефаҳмонданд, наврасону ҷавонон ба хубӣ дарк мекарданд. лекин имрӯз ки вақти таътил аст, имрӯз ки наврасону ҷавонон дар марҳилаи таътил қарор доранд, дар хона қарор доранд, имрӯз волидайн ҳам бояд корбарӣ кунанд. зимни бурдани корҳои фаҳмондадии мо мушоҳида мекунем ки бархе аз волидайн, албатта худи ҳамин волидайн ҳам ҳатто ҷавон ҳастанд, волидайне ки сину солашон калонсолтар аст, нисбати фарзандони худ бисёр ҳам ҷиддӣ аҳамият медиҳанд. лекин мутаассифона баъзе волидайни ҷавон ҳастанд ки худашон ҳамин нисбати ҳамин беморӣ беэътиноӣ зоҳир мекунанд, лекин ҳамин фарзандонашон ҳам бениқоб масофа риоя карда намешавад ва ин оварда мерасонад ба панҷшавии ҳамин беморӣ. фаҳмо биёед як навори дорем, мо қаблан омода кардем, ҳоло тамошо мекунем ҳамроҳ, сипас боз суҳбатро идома медиҳем. хуб, марҳамат. дар ҳамин ҳол ба фикри шумо саломатии худ ва атрофиёнро мо чӣ хел эҳтиёт карда метавонем? Хуб, мана наворо тамошо кардем. Бо вуҷуди бурдани инқадар корҳои зиёди фаҳмондагӣ, бозам мардум бе ягон хел риояи фосилаву меъёрҳои тиббӣ гаштугузор мекунанд. дуруст қайд кардем маълима. дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои роҳбари ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии панҷшавии бемории ковид-19 мо дар худи шаҳри хуҷанд 20 гурӯҳи корӣ ташкил кардем ки ҳама рӯза
аз соати 9:00 дақиқа мо фаъолият шурӯъ мекунем. танҳо дар бозори панҷшанбе ки бениҳоят серодам ҳаст, бо ҷалби тамоми гурӯҳҳои корӣ ва мақомотҳои дар ин соҳа салоҳиятдор мо сафарбар мекунем. ҳама рӯза нозирои минтақавӣ, кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, дигар мақомотҳо сафарбар мешем. лекин новобаста аз ин боз шаҳрвандое ҳастанд ки ба ин талабот риоя намекунанд, ба саломатии худашон фикр намекунанд. саломатии худашон назди шумо мери қатъи огоҳ мекунӣ ки шаҳрванди муҳтарам ниқобатон канӣ, гуфтӣ ки муаллима хоҷаева гуфтанд танҳо акса мегиранд ва ман бехабар мондам, ё ин ки ҳаво гарм шуд, нафасам тиқа шуд. он касо худашон фикр намекунанд. ба ғайр аз ин дар 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳамин хел гурӯҳҳои корӣ созмон дода шуда, ҳатто баромада ниқобҳои муҳофизатӣ тақсим кардем. ҳатто бо радио, бо воситаҳои нақлиёти бозрасии давлатии автомобилӣ эълонҳо, таваҷҷӯҳ, пешкаши аҳолӣ кардем. лекин бо фикри ман баъзе аз шаҳрвандони мо то ба ҳол худ дарк накарданд. бале, яъне ҷиддӣ қабул накарда истоданд. акнун хуб онҳое ки масалан риоя намекунанд ҳамин меъёрҳоро ё талаботҳоро, ягон чора дида мешавад, масалан чораҳои маъмурӣ? Албатта. тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйири иловаҳо аз 4 июли 2020, чуноне ки ҳама огаҳ ҳастанд тавассути телевизион, тавассути васоити ахбори omma, тавассути интернет, дигар шабакаҳо эълон карда шуд ба саҳми тамоми ҷумҳурӣ. мутобиқи моддаи 113 қисми 1 кодекси қувваиронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барои гаштугузор намудан дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бе ниқобҳои муҳофизатӣ ҷарима таъин карда шудааст. яъне ки аз 2 нишондиҳанда то 5 нишондиҳанда, яъне аз 116 сомонӣ то 290 сомонӣ ҷаримаи маъмурӣ таъин карда шудааст. ҷаримабандӣ шудааст ки давоми аз 10 июл то 1 август 738 нафар нозирои минтақавӣ, яъне ки мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд нисбати 738 нафар шаҳрвандон барои бениқоб гаштугузор намудан дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, яъне дар бозорҳо, дар мағозаҳо, дар ҷойҳои баъзе ҷамъшавии одамон 738 адад протоколи қувваиронкунии маъмурӣ ба расмият дароварда шуда барои чораандешӣ ба назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ пешниҳод карда шуд. чӣ бояд кард ки ҳамин тавсияҳое ки имрӯз маслан табибон, духтурон, маслан ҳамаи шумоён аъзоёни истод барои аҳолӣ тавсия медиҳед ба хотири пешгирӣ, барои он ки ҳамаи ҳамин тавсияҳо амалӣ шавад, мо боз чӣ кор карда метавонем? чӣ бояд кард? чӣ хел то дарку фаҳмиши мардум расонем ки ин воқеан ҳам ин ҷиддӣ аст? аз ҳамин шаҳрвандон хоҳиш мекунем ки ҳамеша дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ниқобҳои муҳофизатӣ гиранд, аз маҳлулҳои антисептикӣ истифода баранд, то ин ки ба беморӣ гирифтор нашаванд. чуноне ки муаллима гуфтанд, вақте ки бемор шуд баъд дарк мекунанд ки дар ҳақиқат як маблағ сарф мекунад, як хешу ақрабои наздикаш чӣ мешавад, овора мешаванд. ана ҳамин пешниҳоди мана намехӯрад. хуб фаҳмо, хуб дар маҳаллаҳо чӣ? вақте ки аввалин маротиба фаҳмидем ки ҳамин дар ҷумҳурӣ ҳамин касалӣ ворид шудааст, раиси маҳалламо ҳам мавмӯи ҷиғ задан, раиси ҳавлиҳоя гурӯҳи ташвиқот тарғиботӣ бояд ки ҳамае ки сокинони ҳамин маҳалли мо ҳастанд бояд огоҳинтон ки аз ин касалӣ бояд ки худошонро доранд. фақат озода нигоҳ доштан дасам ниқоб пӯшидан, озод нигоҳ доштан, дару маҳкам карда ба ҳеҷ ҷо нарафта ба хона нишастан. аммо ҳамаҳумо ҳамиқтар ҳам кардем. ба худо моям рости гап тарсида хону даромада шуде бо воситаи телефони мобилӣ ҳамаи огоҳонидем, бо варақаҳо супоридем ки бояд ки эҳтиёт шавитон. нағз якум этапаш бисёр нағз ҳама дар хона нишастанд, дар кӯчаҳо мошинаҳо кам, гуфта мебиёда кун барои ризқу рӯзӣ мерад якта кун ҳар як ҳавлу, гуфтанд автобусҳо ҳам нест, маршрутка ҳам кам. нағз якум этапа гирифтон, баъди ҳамин ки тӯи сар шуд гуфтанд, ана бо сар шуд ҳама
بسر سامونه ها اکن گذشته است دیگه گفته همه باور کردن نه مو حالی هم من مو گروه تشویق و ترغیباتی هر یک محله همون میگیم با واسطه تلفن می با واسطه من خانه هاشم یا از کوچه گذشت دوست گینده همشون آگاه میکنیم حالی رفتگیش نه این کسلی حالی رفتگیش نه باید که خودتون احتیاط کنید شنبهگی هم میگذرانیم هر پگویز روی حال رویتون کسلی چی به دست کن فقط نقاب پشت اسبه خدا شدن آزادگی نگاه داشتن دست رو من صوبونگی شوید هیچ کاری قهیمگیش نبود دست این فرزنداتون من کچو میگردد خانتون بیاد اگر همین خیر ریای کنتون این نه فقط در محله ها از من مثال در با همراهی معلمه با همراهی حزب خلق دموکراتی و حکومت شهری شعبه زنان هم میکنن دعوت میکنم میرم من در باغ رفته تشویقات بردیم اون ویرمارک و من پنجشنبه و با بلنگو یکو گفته اینها که زنان میکنن بعضی جوان ها خودشون با باوری هاشون هست یعنی که میگن که ایمونیته ما با قوت ما این خیلی کسل نمیشیم این گفتن ممکنه او تو ایمونیتت با قوت خواندتن مادرت پدرت فرزندت همسرت وای به گذشتنش ممکن تو نشویم اما باید که هر یک خاندان هر یک مثال خواننده که خوب پدر خوب مادر خوب فرزند خوب بابای بیبی باید که اسبه خودی گیگیین خودشون نشان در کار که این کسل آینده دوام ندهد تمام شود که آینده فرزندام یک اون تو زندگیشون نزدیک به سر برند. باشه تشکر معلم. من شما از کدام نقلیات جمعیتی استفاده میکنید امروزه؟ خب البته ضرورت پیش آید ما به بیرون میبریم به کوچه میبریم کار کرده استفاده از کدام نمود نقلیات استفاده میکنید؟ من بسیار از نقلیات مارشروتکا استفاده میبرم. خب در همین میکرو اتوبوس ها در همین مارشروتکا ها فاصله مثلا همین معیارها رعایت میشود؟ رعایت نمیشود. من که بسیار با مارشروتکا میکرو اتوبوس رقم 58 به کار میروم 2 نفر شوفیر رعایت همین قاعده های مسافه رو رعایت کرده که همین چند نفر سیدینی باشد همین سیدینی و آدم میگیرن خلاص 2 نفری یعنی از یک خط سیر تنها 2 نفر راننده رعایت میکنم چون که در 5 دقیقه یا 7 دقیقه میکرو اتوبوس رقم 58 میبیاد ما همین نظر کردیم حتی خودم هم سوار شدگی که چون 1000 اگر آدمون دست پا دارن نمیدارن دیگران رعایت نمیکنن نه دیگران رعایت نمیکنن اکنون برای پیشگیری کردن گفتم باشد اگر ما همین رو گفتیم که اون پدر و مادری که اویلش رو دوست میدارد فرزندش رو دوست می‌دارد رعایت نقاب رو رعایت میکند در عائله خودش اگر که پدر مادر به کار میرود اگر وی فکر کند که من امروز نقاب نپوشم به خانه میروم همچون اگر 1000 من خودم درست باشم گران رو فرزندم اگر یگان کار شود من چی کار میکنم رو اگر هر یک پدر و مادر به نظر گیرد اگر ما هر یک پدر و مادر همین رو به خود شعار کرده گیرد اگر ما همین پیشگیری کردن رو تیزتر بگوییم که این بیماری اثر میگذاره اون پدر و مادرانی که فرزندشون رو دوست نمیدارن یا عائلهشون رو دوست نمیدارن همین نقاب رو نپوشیده خیلی چی شوم شدن دیگه گفته میرن آخه ما باید هر یک ما پدر یا مادر فرزندمون رو کردن نبیرمون رو کردن فکر کردنمون در کار که من همین میکرو اتوبوس 58 میشینم یک روز 2 نفر کودک نشستیم پدر و مادرشان کردیم بچه های ماینده یا 5 ساله یا 7 ساله او کجان پول دراز کردی دستت به انتیسپتیک کردیمی ماگیر او کجان کن یا اون اینجا شده نقابت دستت که نرست و پول کردی دراز کردی کی میگوید این سخن رو بچه های ماینده گفتوسیان یک دیگه شما خواهر رو دادن سانی یا نبا که گذاشت این گپای که گفته گیدم خانما و هر شب و جانم همین گپا میگن که شما کوچو بروید باید که ماسکتون پوشید وقتی که پول دراز کردید حتما دستتون با انتیسپتیک کنید انا ما همین خلاصه برامدم که آن پدر و مادری که در خانه تشویقات میکند فرزندش را احتیاط میکند و کوچو برودن یگان بچه دیگر به میگه که این کارو نکن خانم نمیخواد گفتاست من واسه که این جوانی که گفتن که همسال زبانی همسال رو میفهمند بچگان با زبانی خودشون نیست اگر همین رو فهمونن باز خوبتر میشه برای پیشگیری من نقاب جریمه برآوردن اگر همین رو ما جانناکتر میکردیم
бо баландтар карда бо воситаи телевизион нишон дода мегуфтем ки анами қадар одам ҷарима бандӣ шуду маблағаш анамто шуд гӯем зоро ки дигар инсонҳо одамоне ки анами ниқоб мегардону таъсанд мисол ман гӯем ки мо ҳар рӯз ки кор мерим одамоне ки мешунаванд ниқобатона кадиги гӯ ниқобшона мекадигиҳо мекунад не ва ҳамто номаш ба ва ҷарима намебанда ҳеҷ киса кадиги не агар имрӯз мо ки нишон метим бо воситаи амини ахбори ва телевизионҳо бо зоро ки одамо фаҳманд ки ин ҳаққонӣ асту ҷаримабандӣ рафта истодааст гуфта мо бо воситаи телевизионҳо нишон диҳем ана пешгирӣ карда метавонем хоҳем ки ҷамъияти мо тезтар ин гӯем ки асар гузаронад бояд ки ҳар як оила худаш мубориза барад агар оила мубориза набарад корҳои ташвиқотии мо бесамар меравад. инҷо мо дар бораи танҳо як нақлиёти ҷамъиятӣ гуфтем, лекин ҳамаги чанд рӯз пештар мо дидем ки дар назди даромадгоҳи ҳамин амонатбонк барои пардохт намудани ҳамин маблағи таҳсил низ чӣ қадар мардуми зиёд ҷамъ омада буд ва рӯзи гузашта аллакай ҳамкорони мо рафтанд барои наворгирӣ ва диданд гуфтанд ки аллакай шароит беҳтар шудааст ба эътидол омадааст ва риоя гардида истодааст ё ин ки барои гирифтани як маълумотномаи тиббӣ ба дармонгоҳ марказҳои саломатӣ имрӯз барои ба кӯдакистон бурдани фарзандашон синфи якум ё ин ки ба донишгоҳ дохил мешавад ва вай ҳатман бояд аз духтур гузарад ва ҳамон хуб маълумотномаро аз духтурон гирад аз ҳамин чи соҳаи тандурустӣ дар марказҳои саломатӣ низ имрӯз мардум бисёр аст ва риоя намудани анамин меъёрҳо талаботҳо хеле кам ба назар мерасад гӯён ба мо низ иттилоъ дода меистанд ҳар рӯз мардум занг мезананд бо мо тамос мегиранд ва худи мо ҳам бевосита меравем мебинем албатта хуб дар ҳамин ҳолат мо чӣ кор карда метавонем чӣ хел корбарӣ кардани мо мумкин аст ки воқеан намедонам пеши роҳи ҳамин паҳншавӣ ё зиёдшавии ҳамин бемориро гирем. бовар мекунед вақте ки дар ҳақиқат ман ҳам ҳамин амонат мо рафтем кормандон бо баландгӯ як гап зидем вақте ки дар ҳамин амонатбонк дидем ки ин қадар бачаҳо ҳамин хел зиёд ҷамъ шудаги тамоман масофа тамоман риоя шудагини бениқобҳо бисёранд мо ҳамин хел кормандони моям хафа шуданд ки мо ин қадар ташвиқоту тарғибот мебарем яъне худе ки ҳамаш бекора баринда мо зиёда аз 20 000 та маводҳо тақсим кардем маводҳои иттилоотӣ брошюркаҳо тақсим карда додем дар ҳама ҷойҳо ҳатто дар истгоҳҳо дар ҳамаи марказҳои саломатӣ дар дӯконҳо дар мағозаҳо анааминҳо ҳатто дар микроавтобусҳо дар автобусҳо дар мошинои шахсӣ мо насб кардем маводҳоро дар мошини шахси алоҳида насб мекардигааст дар мағозаҳо дигар хел ва ана ҳамин ҳолатро дида ҳамин хел ҳайрон шудам ки ин қадар мо баромад мекунем ин қадар бо мардум суҳбат мекунем барои чӣ мана мо вақте ки рафтем ҳатто бовар мекунед кормандони милисия 4 нафар ҳамон ҷо буданд гӯш намекарданд ҳамин хел ҳайрон шудем меён ки ҳеҷ илоҷ не баъд рафтем микрофон гирифтем ҳамин хел гап зидем ки дар ҳақиқат паҳн шуданд охир ҳамин мешудааст ҳамин кора кардан мумкин мана пагоҳаш рафтем ки аллакай одам камтар шудагӣ ҳамина чикор манам худам савол додам ҳатто ба ҳамаҳо савол додам ки мо чӣ кор кунем бо ҳамаша кар содем ҳамаи 18 ноҳия ба мана ситодам ташкил кардем ба қавли шумо ки мана ҷавонҳои мефаҳманд дар ситоди мо ҷавонҳоям ҳастанд занҳоям ҳастанд аз ҳар ҷо гирифтагӣ ва ин қадар корҳо мекунем боз ҳамин дар марказҳои саломатӣ низ рафтем мо он ҷоям бечори духтуро табибон ҳамширҳои шафқат ҳамин мебурон фақат гап мезананд ки масофаро риоя кунтон ҳамин хел шуд ки онҷо назоратчӣ мондаги ҳамин тоба ба рӯйхат гирифтосиянд маҷбур шуданд ки дарро руст кунанд барои ки ҳамин зада медарондия мардум ана барои ҳамин ҳозир дар ваҳо якта назоратчӣ истода беназоратчӣ нашудааст аз худи кормандони тиб истода якта ҳамон вайба даровар содиянд то ҳамин рафта дуртар истнагӯн бо ҳамин хел якдига ҷав шуда истодан мегиранд ҳамин қадар мо мегӯем ман надонам барои чӣ имрӯз барои як нафар барои он ки масофаро риоя кунад бояд якта назоратчӣ шуданаш дар кор ё он ки дар микроавтобусҳо ман кайна бароям гап мезанам ҳатто ҳамин хел мешавад ки рӯзи якшанбе қати духтарам мо барои харид рафтоси будем вай мегӯяд ки аяҷон охир шумо имрӯз якшанбе имрӯз оддих ман мегӯям мо ба оддих нест мегӯем бисёри вақт ман ҳамроҳам бовар кунед ҳамин ниқобам гирифта мебарам маршко ки он нафаро ки нестанд хай барои ваҳои барои худамам ки худам ба чӣ нашавад тақсим мекунам бениқоб баромада мешинанд ман шофёр ба мегӯям ки охи бениқоб нашинонетон шумоя штраф мекунад ҷарима шумоя мекунад агар боз мегӯям ки ҳар як нафар имрӯз масъулияти худаш масалан ана ҳамин шофёри маршрутка бениқоб қабул накунад
чандин дар дари маршрутка навистагӣ бениқоб дар омадан мумкин не дар мағозаҳо навистагӣ бениқоб дар омада лекин медароянд агар ана ҳамун коргарҳо надоранд пештар агар пайхас кунтон дар ҳамаи мағозаҳо антисептик буд ҳозир пайхас каросид аллакай нест аст медаромадан ҳамто даромадан аллакай нест ҳамин барои ҳамин агар боз ҳамин ҷонно карда шуда фақат ҳамин аъзоёни гурӯҳи ситодкарӣ не фақат кормандони тарзи ҳаёти солимкарӣ не ин бояд ҳама якҷоя корбарӣ кунад ҳама. ва як саволи дигар ҳамин гурӯҳи корие ки имрӯз ташвиқот бурда истодед кор карда истодед ҳамаи шумоён худатон чӣ хеле эҳтиёт мекунед худро аз масалан сироятёбӣ чунки ҳамарӯза мо нигоҳ мекунем мебинем ки байни омма ҳастед байни халқ ҳастед бо мардуми зиёд сару кор мегиред худро чӣ хел муҳофизат мекунед ҳозирам як нафари мо бемор шуданд ҳозир ҳамроҳи мо баромадагишон не ман шахсан худам бовар кунед вақте ки ба ҳамин бозорҳои панҷшанбе меравам ку ниқобамро 2 қабат мекунам ҳамин ниқоби ман 2 қабат албатта 2 ниқоб вай 4 қабата худаш бо 2 қабат мекунам хотир мешавам яъне тоқат кардан мумкин вақте ки даҳону бинии шумо пӯшидааст барои баъзеҳо баҳона аст ки нафаси ман мегирад ё ин ки ман хуб истифода бурда наметавонам нафасам танги мекунад як рӯз бовар мекунед як рӯз ҳамин хел шуд ки ба душанбе сафар кардам таксикадӣ мерем ку ҳамин ёнам ба 2 ҷавон шудиянд гуфтосиям ки маскатоно пӯшед ниқоботон не ман наметавонам гуфтанд ман 2 қабата маски ғавсама пӯшида чанд соати роҳ бошад ҳам ман гуфтам мана укочон дидосида мана синни солам калон 2 қабат маска кади рафтосиям шумо ягон хел маски пӯштиктон не бениқоб 2 нафар бачи ёш бениқоб то ҳамин душанбе рафтанд намешад чӣ кор карандар ку ҷангу ҷанҷол намекунед ку ман гуфтам мана тоқат карда шудост ку 5 соате ки рафтем ман 5 соат 2 қабат ниқоб кади рафтам як бор нибор ҳамин хел кушода тарафи оина нигоҳ мекунед тамом ҳамин хел ҷавоно ҳамин хел ҳамин аз ҳисоби анамин гуна шахсон имрӯз сироятёбӣ вазъи ҳолати сироятёбӣ бештар шуданаш мумкин будагист марҳамат шумо ҳозир хуб ҳарчанд ки имрӯз аъзоёни инҷо чӣ хел қайд кардан сиёсати вилоятӣ сиёсатҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят ва бо иштироки албатта ҷавонон корбарӣ карда истоданд ман бисёр мехостам ки бо усули ҳамсол ба ҳамсол корҳои фаҳмондагӣ бояд ки аз ҷониби худи ҳамин ҷавонон бисёртар карда шавад яъне ман дар назар надорам худи ҳамин сохторо яъне раёсат ё бахшҳои кор бо ҷавонон ё шахсони масъул худи ҷавононе ки имрӯз дар кӯчу хиёбонҳо гашту гузор мекунанд дар ҷойҳои ҷамъиятӣ гашту гузор мекунанд ба кӯча мебароянд бояд аз ҳамин риоя кардани қоидаҳои гигиенаи шахсӣ пӯшидани ниқобро хуб дарк намоянд ва ҳамзамон ба ҳамсолони худ ҳамин моҳияти ин масъаларо мехостам ки фаҳмонда диҳанд барои он ки мо ки дар байни ҷавонон сару кор мегирем мо бисёр мушоҳида мекунем баъзе ҷавонон вақте ки бо ниқоб гашту гузор мекунанд ягон ҳамсолашон ё фаразан ягон ҳатто ягон нафари калонсол мегӯяд ки беморӣ тамом шудааст ниқобатро истифода набар яъне бениқоб гашту гузор кардан мумкин хуб ҷавон бовар мекунанд ман бисёр мехостам ки мо инҷо дар навбати аввал ки волидайнам инҷа нақши бузурга мебозанд лекин дар баробари ҳамин мо ки ҷавон як насли пешбаранда ҳастем мо бояд барои ҳар як ҷавон барои ҳар як ҳамсоли худамон барои ҳар як додару хоҳарчаҳои худамон ҳатто барои баъзе нафарони калонсол ам бояд намунаи ибрат бошем ва хуб дарк кунем ки ба ҷуз мо каси дигар саломатии моро эҳтиёт карда наметавонад ба ғайр аз ин бояд ки мо усулҳои муосири фаҳмондадиҳиро низ ҷорӣ карда бошем яъне расонидани паёмакҳои иттилооти тавассути телефонҳои мобилӣ тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳамчунин ҳамон шиёру овезаҳое ки имрӯз дар кӯчу хиёбонҳо ҳастанд дар маҳалҳо ҳастанд бояд ки бисёртар карда шавад бисёртар шавад дуруст вақте чароғон ҳатто чароғон карда шаванд ки мана даромадгоҳи мағозаҳо мебинед кушода пӯшида навишта монанд ҳамон бояд чароғон карда шавад ки ҳар бор ҳамон бояд ки огоҳ кунад ки имрӯз хавфи хуруҷи дубораи ҳамин беморӣ мавҷуд аст хуб бисёр таклифҳои аҷоиб пешниҳодатон лекин медонед чи вақте ки мо дар бораи огоҳкунӣ гап мезанем аз ҷониби вазорати тандурустӣ низ смс паёмакҳо ба телефонҳои мобилӣ меояд лекин ман рӯзҳои охир чанд рӯзи охир мушоҳида мекунам ки ҳатто беаҳамият ҳам шуданд аксарият ба ҳамон смс паёмак эътибор ҳам намедиҳанд гӯё онҷо чӣ навишта шудааст ё барои хонданаш ҳатто ва дигар ин ки масалан дар ҳамин чоркӯчаи раҳимӣ низ тавассути як чи овезаи калон насб шудааст навишта шудааст
аст ки 1.5 метр то 2 метр масофаро риоя кунед, лекин камтар ҳамин нигоҳи худро болотар гиред. яхмос, фурӯши яхмоси ҳамин раҳимӣ онҷо инқадар боз мардуми зиёд ҷамъ омаданд ки ҳатто ягон масофа 1 метр ҳам мавридаш ояд риоя намешавад. чандин маротиба рафтагӣ гуфтагӣ. албатта мо ҳама медонем ки шумо кор карда истодаед, лекин ин ба виҷдону масъулияти ҳар як шахс вобаста аст. пас инҷо маълима аз ҷониби шумо ба фикри шумо мо бояд чӣ хел боз чӣ кор кардан мо мумкин ки ҳамин ҳолатро пешгирӣ кунем? гарчанде ки кормандои марказ ҳаррӯза пешниҳодҳои санитарӣ метиҳанд, ҳаррӯза санҷишҳои санитарӣ мегузаронанд, огоҳ мекунанд, протоколҳои ҳуқуқвайронкунӣ тартиб медиҳанд. ин албатта масъала оиди пешгирии ин бемории сироятӣ пандемияро ба итмом расонда наметавонад ва аз ҳамаи шаҳрвандони шаҳри хуҷанд, меҳмонони вилояти Сов бисёр хоҳиш мекунам ҳамчун духтури санитарӣ ки албатта якум дараҷа ба гигиенаи шахсии худ риоя намоянд ва фосилаи байни иҷтимоиро иҷро намоянд. албатта ин бемориро мо ба итмом расонда метавонем. бошад ки ҳамин тавр шавад. дар кадом маврид мо ниқоб напӯшидан мо мумкин аст? кадом вақт, кадом ҳолат чӣ хел? дар моддаи 113 ҳуқуқвайронкунӣ, кодекси ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ ин боз як аз тарафи вазорати тандурустӣ оиди пӯшидани ниқоб дастурамал баромада буд. мо мутахассисон ҳамашро мутоила карда баромадем ки дар кадом вақт напӯшидан лозим. вақте ки худи шахс худаш алоҳида мебошад, дар байни аҳолии мӯл ҷойгир агар набошад, агар ин метавонад ё интиқолкунандаи ин бемории сироятӣ набошад, ҳамон шахс метавонад худаш асабои тоза бемалол асабои тоза истифода барад ё напӯшад. агар дар нақлиёти шахсӣ бошем, маслан албатта агар худаш алоҳида бошад, агар дар байни аҳолӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бошад, албатта пӯшидани ниқоб ин дастурамали вазорати тандурустӣ мебошад. фаҳмо инҷо дар ҷараёни барнома як пешниҳод ҳам шуд ки шояд мо ҷаримабандиро тавассути ҳамин телевизион намоиш диҳем. албатта мо мефаҳмем, маслан оилаҳое ҳастанд ки камбизоат, шояд шароиташон намебардорад ва он ниқобе ки дар маслан дорухонаҳо фурӯхта мешавад ё дар мағозаҳо фурӯхта мешавад, арзишаш маслан аз 1.5-2 сомонӣ боз изофатарам ҳаст ва истифодаи он танҳо 2 соат, давоми 2 соат боз мо бояд боз иваз кунем ва шояд шароити ҳамон оила намебардорад ки давоми 2 соат ниқобҳо иваз карда шаванд. ниқоби бисёр харад, чунки кисааш намебардорад хароҷоти харидани ҳамин ниқобро. гузашта аз ин масалан барои ҷарима кардан ҳам шояд фикр мекунам ки пеш аз ҳама бояд мо аввал огоҳӣ мекунем, бояд огоҳ кунем ки мувофиқи қонунгузориҳои масалан ҷумҳурии Тоҷикистон ё меъёрҳо ё талаботҳо ин хел масъулият ҳаст, маслан ё ин хел чораву тадбирҳо андешида мешавад ва шумо бояд шаҳрванд огоҳ бошед то ки шумо ҷаримабандӣ нашавед. ва фикр мекунам ки он ҷаримае ки муайян шудааст шояд барои баъзе оилаҳо камтар гаронӣ ҳам мекунад, чунки аксарияти оилаҳо маслан аз ин моҳ то моҳи дигар бо ҳамон маош зиндагии худро пеш бурда истодаанд. дар ин маврид албатта маълум фикр мекунам ки ҳоҷати баҳс ҳам нест ва бо назардошти ҳамин хуб чи меъёрҳо шумо албатта амал мекунед, лекин он чизе ки мо гуфтем ки шояд тавассути телевизион намоиш диҳем, ин ҳам шояд як роҳи пешгирӣ аст ва воқеан ҳам ҳар нафар бояд масъулият ҳис кунад ва ба саломатии ҳам худаш ва ҳам атрофиён халал ворид насозад, яъне зиндагии худро бидуни ҳамин вирус пеш барад. боз вобаста ба мавзӯи имрӯза шумо чӣ хел пешниҳод доштед? чӣ кор кунем ки мо корҳои пешгириро, фаҳмондадиҳиро, профилактикиро ҷоннок кунем ба хотири он ки сатҳи ҳамин сироятёбӣ воқеан ҳам камтар бошад? дуруст муаллима, мо ситод бо иловатан бояд чорабини профилактики бояд ҷоннок кунем. тамоми воситаҳои нақлиёте ки аз берун аз марзи ҷумҳурӣ ворид мешавад бояд тамиз гардонем. нафароне ки аз хориҷи кишвар бармегарданд ё аз муҳоҷирати меҳнатӣ бармегарданд бояд аз тавассути духтурҳо бояд гузаронида шавад. ба ғайр аз ин дар ҷойҳои ҷамъиятӣ пурра бояд меъёрҳоя мо риоя кунонда, аммо барои шаҳрвандон пурра фаҳмонда додан мо дакор то он даме ки беморӣ ба ин камтар
кам шавад. дар ҳар як баромада мегӯям ки ҳамин ягон ҷои мушкилӣ надорад я агар ҳар як нафар имрӯз тарзи ҳаёти солимро интихоб кунад на танҳо ба бемории коронавирус балки ба ягон намуди бемориҳо гирифтор намешавад ё ин ки ҳамин мо мегӯем ҳеч ҳамин гигиени шахсӣ риоя намудани масофа ва албатта бениқоб набаромадан ва мо ҳар боре агар донитон гуфта мегузаштем ки бисёртар дар хона нишинетон дар хона бошетон безарурат баҳудаи беҳуда ба кӯча набароянд имрӯз падару модарон фарзандонашонро дар зери назорат гиранд ки баҳуда беҳуда кӯчагардӣ накунанд онҳо бениқоб мегарданд бачаҳо ҳеҷ вақт масофаро риоя намекунанд бегоҳирӯзи худто нигоҳ кунед ҳатто занҳои мо баромада ҷамъ шуда мешинанд ҳозир ин хел вақти ин хел ҷамъ шуда гап задан дар назди ҳамин биноҳо истода гап задан нест баръакс ваҳо ба якдигари гӯянд ки ҳатто бачаҳошонро бисёртар дар хона шинанд телевизор бинанд бо ягон хел машғулият банд кунанд худашонро ва хеле ки мо гуфтем дар ҳар як баромадҳо мегӯям такрор шавад ҳам мегӯям барои он ки имрӯз мо ба бемории covid-19 гирифтор нашавем мо бояд иммунитети худро баланд бардорем яъне ин ана ҳамин бо варзиш машғул шудан агар мо ҳар рӯз 10-15 дақиқа бо варзиш машғул шавем агар иммунитети мо ба 32% баланд мешавад ва мо мана тоҷикистони мо ин тоҷикистони мо биҳишт осо мебошад ҳамаи тармеваҳо ҳаст ки дар он ҷо ҳама витаминҳо мебошад ва бисёртар аз ҳамин тармеваҳо нархашонам қимат нест нархашон ҳам арзон мебошад ба ҳама дастрас аст ва дар як рӯз бояд ки накам аз 400 грамм сабзавотро истеъмол кунанд ва албатта аз хӯрдани нӯшокиҳои хунук худдорӣ кунанд чанд маротиба гуфтам ҳатто мо мана гуфтем дар ҳамин раҳимия меравем ин қадар ба кӯдакони худ яхмосҳо надиҳанд зеро ин ба дарди гулӣ мебиёрад ба бронхит оварда мерасонад барои ҳамин ҳам бисёртар чӯи гарм нӯшанд чанд маротиба гуфта мегузарем ки боз як бор мегӯям ки аз хӯрдани ана ҳамин хунукаҳо камтар худдорӣ кунанд ана ҳамин ба мана раҳимӣ қайд кардед мо қариб ки ҳамин дар 2 рӯз як маротиба ҳамон ҷо мерафтем ҳар рӯз мегуфтем ки масофаро риоя кунед خودی فروشندش با گفتگی وقتی که فروشنده گفت که استر استیتون همونهایی هم میستن من باز نمیدونم یک فرصتی شد که همون یخماس رو همراه خود میخریده میبرده که شدن خریده اونجا نشسته خوردن ممکن نبود و این هم شاید یک راهی یعنی نگهداری از همین سیرویتیابی به همه گونه بیماری‌های سیرویتی شدنش ممکن است لیکن حاضر نگاه کنید باز همه نشسته به فرصت مردم به نرزی میکنید من از 15 ایول اجازه دادن که مردم باری خودرو فروشنده من مغازه‌ها کشاده شد طرفخانه‌ها ما در طرفخانه‌ها میریم استول‌ها رو میگیریم میگیم که مسافر رو رعایت کنید وقتی که میریم همین خیل یک درست همین خیل میساد بعد از چند روز با همین خیل نمیشه حتی در مغازه‌ها نزدی همین کاسه ها مثلا وقتی که برای نوبت میایستید برای مبلغ سپریدن مسافه رعایت نمیشود همه پای یکدیگر جاوس میایستند اگه این حالت رو به فکر من خودی آدمان باید خودشون تنظیم کنند و هر یک شمایان امکانیتی خوب جسمانی هم ندارید که اونجا رفته باز نظارت رو دوام سحر میبریم بگو باور میکنید تو 11 12 شب دارید اگر ما همین خیل میگردیم با بلندگویکو در روز که اینقدر در بازارها میریم با بگاهی میریم همین شبانه هم ما من همراهی همین ها اگر دونید همه جا رو پیاده میگردیم و میگم که برای چی تو بینقاب برای چی تو تا 11 12 شب 11 12 شب حتی تا سحر همین بازار پنجشنبه بازار میوه ترمیوه و میوه‌جات اون رو اونجا میروید میبینید که چقدر مردم زیاد جمع میشوند و خرید و فروش میکنند بین هم سودا میکنند فکر میکنم که سری سودا اونها سخنهای شما رو به گوش خود نمیگیرید ما چندین مرتبه شبانه هم رفتگی میرویم میگویم باز هم خیر من نمیدونم چیکار در مورد همین ترمیوه من حتی گفتنی هستم که مثلا با بیناهای بلند آچانه توسط همین نقلیات ها ترمیوه ها رو گرفته می آورند شما میتونید آزادانه برآمده البته با نقاب طبی همون چیزی که برای روزگار لازم است از اونجا خریداری کنید نرخش هم به مثل نرخ همین بازار پنجشنبه قریب که یک خیل فرقیت ندارد لیکن اکثریت ماس به همین موضع پنجشنبه به همین بازار رفته از اونجا خرید کردنشان لازم است حالا که اونجا خوف سیرویتیابی باز هم بیشتر است خیلی که هم از نوار دیدیم هم خودی شمایان تصدیق کرده ایستاده اید. در حقیقت حکومت جمهور امروز نقضی کار اجازه دادن که هر یک نفر زندگی دارد درست می آخر فقط قاعده ها رو رعایت کنند نقاب پوشند مسافر رو کمتر رعایت کنند آخر جای بسیار که میشد همون کمتر مسافر رعایت کرده نقاب پوشیدن با همین رو نمیکنند وگرنه در حالت اجرا نشدن همین معیارها طلبات ها البته ما آگاه هستیم که مثلا فعالیت همین خو آشخانه باشد خو مثلا کاشانه های حسن باشد خو دیگر جایهای جمعیتی قطع کرده می شود درست البته از طرف سرداری مرکز این چونین از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان حکومت ولایت این شهر رئیس شهرمون ما نیز کارمندان مرکز آگاه هستیم که اگر با قاعده و معیارهای سانیتری که
пешниҳодҳои санитарие ки аз тарафи маркази назорати давлати санитарии эпидемиологии шаҳру вилоят дода шудааст иҷро нагардад, албатта протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва иншоотҳое ки фаъолият дошта истодану ин қоидаҳоро иҷро намекунанд, албатта фаъолияти онҳо манъ карда мешавад. хуб, албатта нигоҳдошти саломатӣ пеш аз ҳама аз пешгирӣ вобаста аст. аввал ин ки пешомади тақдири мо нек навишта шуда бошад, агар мо ба пешниҳоду тавсияҳои мутахассисони соҳаи тандурустӣ риоя намуда аз рӯи он амал намоем, ҳеҷ гоҳ аз манфиат холӣ нахоҳад монд. боқӣ саломатии худатон ва атрофиёнро эҳтиёт кунед. то барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. хайр.